سلام دوستان، خوش آمدید به کانال اویلوی ما. امیدوارم تن صحت و خانه آباد هستید. ولاگ امروزه را با تازه کردن خانه ها سر میکنم. با من باشید. خانه ها رو تازه کرده تمام کردم. اکنون یک نمود پیراشکی با علفی کرپیوه یعنی گزنده تیار کرده شده رو به شما نشون میدهم که
онро модарам тайёр карданд. Чихеле ки ях хеле мо медонем, алафи крапива дастро мегазад. Барои ҳамин дар вақти чинданаш ягон дастпӯшак пӯшидан дар кор. Дар ин ҷо бошад 4 дона картошкаи миёна ҳаҷмро ҷӯшонда истодаанд ва крапиваро яъне газандаро анамихел нағзакак чанд об мешӯянд. дасти модарамро газид газанда. бо дастпӯшак яъне перчатки ин алафро шуштан дар кор. мегӯянд ки ин алаф беҳад фоидаи зиёд дорад. ҳатто агар газад ҳам амон ҷое ки мегазад чӣ қадар воспаление яъне шамолзадагиро кашида мегирад, фоидаи зиёд дорад. боз хӯред ҳам барои организм, барои рӯдаҳо, барои воспаление бисёр фоидаи калон дорад. маззаашам беҳад болаззат мешавад. умедворам ба ҳамаи шумо писанд меояд агар тайёр кунед. анамихел 2-3 об нағзакак шушта мегиранд. ана крапиваи мо ҳам тайёр шуд, тоза шуд яъне. ва дар рӯи оташдон дар рӯи плитка анамихел мемонанд то 2-3 дақиқа ё ки 5 дақиқа меҷӯшад. газанда ҳам ҷӯшида шуд. акнун ба ягон зарф мегиранд то ин ки камтаракак хунук шавад. дар ин ҷо бошад барои боз ҳам болаззаттар шуданаш камтаракак гӯштро аз блендер гузаронданд ва 2 дона пиёз ва инчунин картошкаи ҷӯшонидашударо бо алафи крапива яъне газанда ҳамроҳ мекунанд. картошкаро низ пюре мекунем яъне майда мекунем. анамихел чихеле ки мебинед ё ин ки бо тёрка ҳам майда кунед мешавад яъне трубтарошак. ва дар дегамон камтаракак равған рехта 100 миллилитр чихеле ки мебинед равған рехта дар он гӯштро аз аввал таф медиҳем яъне мезирбонем. баъд аз гӯшт дигар маҳсулотҳоро низ омехта мекунем ва мезирбонем. ва маҳсулотамон яъне маҳсулоти даруни пирашкӣ мувофиқи хоҳиш намак ва приправаҳоро ҳамроҳ мекунем.
ин хамир пешакӣ тайёр карда шудааст. барои хамир оби гарм, намак ва орд лозим аст. чӣ хеле ки мебинед хамирро тунук карда ба чоркунҷаҳо тақсим карда шудааст ва дар дег равған рехта мемонем то сохтани пирашкиҳо тасвон шавад. ногуфта намонад ба мисли дигар пирашкиҳо ин пирашкӣ низ дар алоби миёна пухта мешавад. пирашкиҳоро дар равған аз ду тараф сурх карда мегирем. дар ин ҷо бошад пухтани пирашкӣ нест ва умедворам ҳамаи шумо метавонед пирашкиро пухтанд. дар ҳамин ҷо видеои имрӯзаро ба охир мерасонам. хайр дӯстон, то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. агар видеои мо ба шумо писанд омада бошад, лайк ва комментарияро фаромӯш насозед ва инчунин агар имконият бошад ба ёру дӯстонатон падилитсия кунед, чунки дастгирии шумо ин пешравии мо ҳаст.